Мардуми Тоҷикистон, салому алайкум. Ва модару падарое ҳаста, ки фарзандотон, алалхусус дахл дорад ба занҳо, яъне ба хоҳарое, ки оянда шавҳар карданианд, ба ҳаминҳо агар бихоҳед, ки духтарои шумо кадбону бошанд, оянда як шириниҳо пухта бутонанд дар хонаи шавҳаршон, на танҳо кор кунанд ё ки савдо кунанд. Хуллас, ҳамин рақамҳои дар рӯи экрананд. Ҳамин хоҳари мо аз шаҳри Ҳисор аст. Тамоми намуди тортпазӣ, ширинипазӣ ва чизҳое, ки барои дастархони идона, тӯёна тайёр мешаванд, ҳамин хоҳар ёд медиҳад. Хуллас, ман нишон медиҳем, дальше видеоша бибинед. Ҳамаи ман гап зада наметавонам, аммо шумо метавонед чикор кунед? Спокойно занг бизанед, бире ёд бигиред, фарзандотонро пеш баред. Нарх навоша намедонам. Хуллас, дар ҳамин бачаҳо рақамҳои рӯи экран занг бизанед, аз рӯи бобоҷон салом бигиред. Яъне ки фарзандои мо бояд ҳунар дошта бошанд. Фарзандои мо бояд ҳунар дошта бошанд пеш аз шавҳар карданшу. Баъзе хоҳарҳо ҳастанд, бизнесҳо доранд, мехоҳанд ҳамчунин бизнесҳо. Хулоса, ҳамаи намудчиам хоҳар ёд медиҳад. Худо нигаҳдор. Дорам. Агар шумо ҳам хоҳед шириниҳои хуштаъм, тарҳи зебо ва сифати баландро таҷриба кунед, Марҷа Кейк интихоби арзанда аст. Биё, аз ин шаҳри сукут ба шаҳри хушбахтӣ равем. Бар рӯи шонаҳои сабз ҷуфти кабутар бишавем. Ёрӣ накардӣ чаро, сокиту сардӣ чаро, бо тири чашми сиёҳ кушти ту, кушти маро. Пас чаро гуфтӣ чаро? Ширин, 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 ширин арӯсак, ширинтар аз ширин шудай арӯсак, ширин Дилнозаҷон шудай арӯсак, шудай Дилнозаҷон, ширин арӯсак. Дуто кокул ба пушташ майда бофӣ, дуто кокул ба пушташ майда бофӣ, хиромон меояд маҳин арӯсак, хиромон меояд маҳин арӯсак. Қадамош гулай, ҷои қадамош гулай, гуларӯси мора омаданош гулай. Қадамош гулае, ҷои қадамош гулай, гуларӯси мора ноз каданош гулай. Клиф бикунам, ки боз меҳмон бишавӣ, аз ҷон гузарӣ, барои ман ҷон бишавӣ. Ҳам хона биё, мардона биё, бешӯру шароб мастона биё, бешӯру шароб мастона биё, мастона биё. Гапакош дона дона гап мезана бо нозу баҳона, гӯш мекунам уш рӯзу шабона, сих мешам, агар наёя хона. Гапакош дона дона гап мезана бо нозу баҳона, гӯш мекунам уш рӯзу шабона, сих мешам, агар наёя хона. Орё, моҳи маро нигаҳдор. دل ما را که بردی حلالت شود، این همه عشق از من عاشق نوش جانت شود. وای از این حال، از این حالت دلدادگی، بیقرارت شدم من به همین سادگی. دل جان، تو بخند من نگاهت کنم، این دل عاشق پیشم را به نامت کنم. بی تو به هر جا روم من سراسیمم، در تب و تابم از آن روز که تو را دیدم. دلبر جان، تو بخند من نگاهت کنم. Но кто делает лучше меня? Я ни с кем не соперничаю. Единственный мой соперник – это человек, которым я был вчера. В прошлом году я был другим. Я вырос, я научился, я стал лучше. И это то, что действительно важно. Это я против себя. Каждый день я просыпаюсь с готовностью идти дальше. Я бросаю вызов своим пределам, стремясь стать лучшей версией себя. Я Я не позволю чужому успеху заставить меня чувствовать себя маленьким. Их путь – это их путь, а мой – мой. Ана ин ҳама тортое, ки бо шогирдо тайёр кардем дар курсмон, дар курси 10 рӯзамон. Курси 10 рӯзамонам ин дафъам 9 рӯзда тамом шуд. Свадебный тортамон, двухэтажный торти человек паук детский, торти рақам, ина шогирди мо худаш бо дастони худаш оро додан, торти цветочный сад, дарунаш фисташка, малина. Мне все равно, кто делает лучше меня. Я ни с кем не соперничаю. Единственный мой соперник – это человек, которым я был вчера. В прошлом году я был другим. Я вырос, я научился, я стал лучше. И это то, что действительно важно. Это я против себя. Каждый день я просыпаюсь с готовностью идти дальше. Я бросаю вызов своим пределам, стремясь стать лучшей версией себя. Я не позволю чужому успеху заставить меня чувствовать себя маленьким. Их путь – это их путь, а мой – мой.